салом алейкум ба кулли мардуми тоҷик. Иншалло ки ҳама каса хуб ҳастем. Мардуми зибо хӯрони гиромӣ, барои меҳнатҳои мо якта лайкчарамони видео то охир тамошо кунед. Чиқале ки мебинед Тош такси ширкати хачавикар дар дохили Тоҷикистони азизмон. Марҳамат, ин номраро пеш нишон медиҳам. Биёед иншалло дар хизмати ҳама шумо ҳастем. Ҳиҷома мекунем, личени гармарид мекунем. Ҳозирашта па каремон рафтеста личени гармарид кардастем. Кадамед ки личени кардан мехоҳед, гармарид дорем, биёед иншалло ба мисли ин бародар дар хизмати шумо ҳастем. Маҳкам кардам ба хотире ки баъзе одамон неприятно мегӯям чунак нишонате, бароям маҳкамаш кардам. Неки беҳтарин бор места. Ин номраро дар боло нишон додам. Тош такси телеграм дора, инстаграм дора, ютуб дора. Метавонед ки бидурои видео тамошо кунед. Чихел курси личени гармарид рафтеста ба ҳеҷ дига нуқта намона. Бочка мо скоро ба харибӣ меояд. Иншалло ҷои ҳиҷомаро мо мекунем, пешкаши мо мекунем видео када. Ва ина номраро пеш нишон медиҳам. Кадамед ки личени кардан гармарид мехоҳед, зам занед.